салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашда мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешрави мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешрави мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. BMW F10 ҳастай бародаро, соли 2012, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 2, коробка автомат, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро ҳамаш 100%, ягон расходи камбудӣ надорад, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи Фархор, нарша 130 000 сомон мега. харидори аниқ бошад, биё аз пеш мошина бина, ҳай кина мега, махур шаб бо арзонтараш мекуна. касони харидор ҳастанд, марҳамат рақамҳои рӯи экран занг занед, маълумоти паратара аз соҳиби мошин дастрас кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтане ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. дигар мошини мо бародаро Мерседес ҳастай, солиш 99, сӯзишвориш газ, бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин, ҳуҷҷат дорад, 4 баллони нав, мато, коробка ходовиш 100%. қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, нақша бародаро 68 мега, харидори аниқ бошад бо савдо мешавад. касони харидор ҳастед, барои маълумоти паратара ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда занг занед. эълони дигари мо бародаро замини фурӯшта ҳастай, 8 сотиқи замин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Ҳуснобод. ҳуҷҷатош 100% бародаро, замин ҳамворай, наздикишта масҷид, стадион, мактаб ҳастай. нақша бародаро 125 000 сомон мега, харидори аниқ бошад бо савдо мешавад. бародароне ки харидор ҳастед, марҳамат рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед, маълумоти паратара аз соҳиби замин дастрас кунед. бародароне ки тико пурсидагӣ буда, як даёфтагим, солиш 96, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов хетчебек, объем 05, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро 100%, ҳуҷҷат дорад, мато, коробка ходови соз, нав краска кардагӣ. мошин тоза, бе расход бародар, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри нав, наша 13500 мега, харидори аниқ бошад бо савдо мешавад. касони харидор ҳастед, метавонед ки рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. касоне ки 2114 пурсидагӣ будем, марҳамат, солиш 2004, сӯзишвориш газ, бензин, кузов хетчебек, объем 1.5, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошина чӣ хеле ки мебинем бародаро, молодёжни кардагӣ, ҳамаш 100% кор мекунад. бародар дастарош насун дар кора фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз, нарша 15 000 сомон мегӯяд. касони харидор ҳастед, метавонед ки рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед.
мошини дигари мо бародаро ВАЗ 2106 сӯзишвориш газ бензин кузов седан объем 06 коробкаш механик ҳолати хуб. Чӣ хеле мебинед бародаро мошин краскаш тозаҳай, мотори коробкаи ходовиашам созай. Ягон камбудӣ надоре бародаро, на ходвай состоянияш бениҳоят хубе бародаро. Балонушам ҳолати хубда қарор доранд, салоншам тозаҳай. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе наша 11 тамега мошинхари анеқ боша муомила дорад. Касоне хайдор ҳастед марҳамат рақамҳои рӯякунанда муроҷиат кунед. ин буд якчанд та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шумо роҳои мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва бародарони каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешраи мо аст. Хайр то наворҳои оянда.